чанде пеш аз ин мусобиқаи ҷумъкушоди варзишӣ барои дарёфти ҷоми пешрои миллат оид ба шоҳмол гузашта буд, ки ман дар он ҷо иштироки фаъолона намуда бо ифтихорнома, мукофотпулӣ ва ҷоми пешрои муаззами миллат сарфароз гардидам. дар оянда нақша дорам, ки шоҳмотбози хуб шуда дар мусобиқаҳои байналмилаливу осиёӣ бозӣ карда Тоҷикистонро муаррифӣ намоям, инчунин парчами давлатамонро дар арсаи ҷаҳонӣ парафшон гардонам.